салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародаро, пеш аз наворо тамошо кардан як та лайк шава ва ба канал обуна шавен ва ин доруро мебинен. Ин барои мардост, барои простатит, яъне маълумоти бештарро дар ин рақамҳо занг бизанен, савол битен, доставкаш, нархаш, ҳама чиша мегатон. боз ҳам барои дигар дардмонҳо агар ки дору дарудвор боша, боз ҳам ҳамин рақам хаттиги WhatsApp да занг задӣ, саволотона битен, дар саволҳои шумо ҷавоб мета. Телефонҳои бовария, яъне доставкаш беплай ҳамин доруво. Меравем дар бораи каналҳои фурӯшӣ гап мезанем бародаро. Каналҳои фурӯшӣ ай 500 подписчик сар мешавад то 82 000 подписчика. Кадомеда канали YouTube дар Корай ҳастай ай 500 подписчик то 82 000. Агар ки ҳамин хеле канал дар Корай, боз ҳам дар ҳамин рақамҳои боварӣ занг мезанен ва каналро дастарас мекунем. Дар бораи кросовки бародаро каме кӯтоҳ гап мезанем, ба ҳамин видеоро анҷом метем, барои ки видеои дароз шумо ҳам зиқ мешавем, бисёр ба тамошо мешунем. Гуфта кросовкиҳо боз ҳам мегум, ҳамин кросовки Nike хати Adidas, ҳаминора дуруншон пашдорош буромада, иншоалло ки ай видеои оянда нишонтон метавам. ва нархоша гап мезанам ки чанд сими рафта мегирен, чанд сими метонем бифурӯшен ва чанд сими барои худтон метонем гирифта, дар борашон гап мезанам. ҳамин ду модела меёрум, дурунашон паш дорам, барои ки баъди 2 ҳафта 3 ҳафта оши хунакиам ҳам сар мешава. Бояд ки кросовки пашдор бупӯшен, яъне барои почаҳотон гарм беста анем хеле касали простатит нашавем. пешгирии ҳамин простатитро метавонем ки бо воситаи гарм худтон нигоҳ кунед. Почата гармпӯш, таната гармпӯш, шапкамон, перчаткипӯш, ҳамин почат сар дастот шикаматсер боша, иншоалло ки ин касалиро намеқапем. видеоро дароз намекунем бародаро. видео ки маъқул шуда бошадатон як та лайк бичиқен ва каналда обуна шавен. видеои ояндада кросовкие ки дурунашон паш доранд, аз ҳамоно меёрум ва нархошон қати ҳамаша гап мезанам ки мо дар чанд сим мефурӯшанд, яъне ин магазинда чанд сим мефурӯшанд ва дар ҷош чанд сим. шумо метавонед як коробкаша бигирен, чанд сим меғалтатон ва чанд сим метавонем савдош кунен. ҳамаша шумода гап зада метавонам. то видеои оянда хайрхушна мекунем ва ждат кунен. видеои ояндада ман шумода дар бораи алами кросовкиҳо видео мекунам. боқи худованд ҳамотон нигарбон боша. як та лайк бичиқен, дар канал ҳатман обуна шавем бародаро. ҳамин канали ман ба қариби 10 000 шава бояд не ки ба дастгирии шумо ҳаминро як дастгирӣ кунед, канали ман 10 000 шава бародаро. видеои зур када шумода пешниҳод мекунам.